салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. То имрӯз дар Тоҷикистон 59 иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ боқӣ мондааст. чунин маълумотро Совети ветеранҳои ҷанг ва меҳнати республика медиҳад. ман бо бобои худам ифтихор мекунам. давоми хабар. соли гузашта ба гуфтаи раиси собиқадорони ҷанги бузурги ватанӣ Раҳмат Қудратов теъдоди собиқадорон 98 нафар будааст. 2 сол пеш дар соли 2020 168 собиқадорон рӯзи ғалабаро таҷлил карданд. кӯҳансолтарин иштирокчии ҷанги бузурги ватанӣ Рашид Каримов ки дар шаҳри Ҳисор зиндагӣ мекунад ва имсол 110 сола мешавад. умуман аз 4 соли ҷанг 6 моҳашро дар госпиталҳо гузаронидам, 3.5 соли боқимондаро дар фронт гузаронидам. ба хотир меорад Рашид Каримов. 9 майи соли 1945 дар Чехословакия ки онро армияи советӣ озод карда буд, дар он ҷо монд. полки онҳо то моҳи ноябри соли 1945 дар он ҷо монд ва танҳо баъд аз ҳамин бобои Рашид ба зодгоҳаш баргашт. дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ аз Тоҷикистон ҳудуди 300 000 нафар сокинони ҷумҳурӣ меҷангиданд ки аз ин шумора 92 000 нафар кушта ё бедарак шуданд. шумо ба дидорбинии бобову бибиятон меравед? агар не, пас ҳатман онҳоро хабар гиред, чунки касе намедонад фардо чӣ мешавад. алло бобо, ассалому алайкум. хуб ҳастед? як лаҳза. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстони азиз. на бо шумо набудам бобоҷон.